марги фоҷиабори як навраси 15-сола сокинони маҳаллаи Мергони шаҳри Турсунзода ва дигар гӯшаҳои Тоҷикистонро ҳайратзада кардааст. тӯли 4 рӯзи ахир дар шабакаҳои иҷтимоӣ навори бадани хунолуди Хусрави 15-сола ва сарзаниши ӯ аз сӯи падар барои дуздии пул аз хона вокунишҳои зиёдеро ба бор овардааст. ин манзили хонаводаест ки гуфта мешавад дар пайи шиканҷаи падар писараш ҷон додааст. феълан дар ин хона касе нест, зеро онҳо барои маросими ҷаноза ба ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон рафтанд. талошҳои мо барои пайдо кардани аъзои хонавода ва наздикони онҳо дар ин маҳалла бенатиҷа монд ва худи ҳамсояҳо гуфтанд ки ҳамаи онҳо дар ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон ҳастанд. ҳамсояҳо то ҳол бовар надоранд ки Хусрав аз шиканҷаи падари 40-солааш Парвиз Одинаев фавтидааст. омӯзгори синфи ибтидоии Хусрав аз ин хонавода тавсиф кард. бачаи ваз мини бачаи хуб буд. ман муаллимаи синфи якумшим 4 сол дарс шудам. кӯдаки беозор буд. ягон чӣ нашду хай насибаш буда. ира ҳечка намедонам. мо ҳам амрӯз туй доштем. хоҳарам туй дошт кӯчаи тарафки да 2 рӯз буд аму суда будем иҷа набудем бега ё мем амҷа ҳама одама чӣ гапа гуфтанд ки Хисрава Михайлӣ мурда. чӯкада دیگه هیچ که نمیدونه هیچ نفهمیدیم ما هیچ نه اوچش همیشه دوای کده بچه‌م گفته گریه نولا داشتو چو کده گفت که نمیدونم ایدین عبید در خونه نبود آوردنش به حال خدای گفت اینا می قگاب گفت دیگه من نمیدونم هیچ خودی پسرش در خودی خونم دستور که دیگه جو فوت نه دیگه شما نمیدونم ما امی قگوف اوچه امو گودک نمی قگوف که گودک ما آوردن به حال خود بود یعنی که مردگی؟ نه اک نظم جان داده اینمی قگاب زه روی دستم دا جان داد گفت اینمی قگوف اوچش دیگه شما نمیدونم راست دیگه вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон эълон кард ки падари наврасро ба иттиҳоми шиканҷа ва ба марг расонидани фарзандаш боздошт карданд. ин ниҳод бо нашри як баёнияи расмӣ гуфт гумонбаршаванда 26 июл тахминан соати 10 писарашро барои дуздии пулаш дар моҳи май ба миқдори 800 сомонӣ ва бори дуюм моҳи июли соли 2025 ба миқдори 600 сомонӣ гумонбар донистааст. вазорат гуфтааст падар барои гирифтани иқрор аз писараш Хусрав Одинаев ӯро ба мошини Тико савор карда ба ҷои беодам ба заминҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти Навободи Турсунзода бурдааст. онҷо ба ноқили тақрибан 2 метра пои писарро баста тахминан 100 метр кашола кардааст. дар натиҷа Хусрав ҷароҳати вазнин бардошта дар хонаашон ҷон додааст. мақомот нисбати Парвиз Одинаев бо иттиҳоми қасдан расонидани зарар ба оқибатҳои вазнин парвандаи ҷиноӣ боз карданд. барои ин ҷиноят дар Тоҷикистон аз 10 то 15 соли зиндон пешбинӣ шудааст. Парвиз Одинаев соли 2007 аз ноҳияи Темурмалик ба деҳаи Мергони Турсунзода кӯчида омаданд. ӯ қаблан муҳосиби ҷамоати регари шаҳри Турсунзода ва то замони боздошташ ба қавли ҳамсояҳо раиси маҳалла будааст. Хусрав писари бузурги хонавода буда, хоҳар ва ду бародар доштааст.